салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон ва имрӯз боша мо беҳтарин хабарҳоро аз ММА пешкаши шумо менамоем. пеш аз он ин видеороликро оғоз намоем, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. кӯмаки шумои ҳам бошад дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк мондан. мо боша оғоз мекунем, рафтем. Алейкум бародарои азиз, ин ҳамин аксиди сеша оригинали тоза шоманаге партияи нав шумо метавонед заказ кунед бародаро бо нархи арзонай оригинал качественный. имрӯз варзишгари тоҷик Фаридун Одилов бо лигаи нав EFC шартнома баст. карьераи худро дигар дар ин лига давом хоҳад дод. тавре ки ҳамаи мо медонем, лигаи EFC рушди хуб ва ояндаи хуб дорад. бояд гуфт ки Фаридун Одилов моҳи феврал дар Москва дар лигаи EFC баромад хоҳад кард ки главни бои шом хоҳад шуд ва аз ҳама ҷолибаш он аст ки он барои титули лигаи EFC бо варзишгари рус Сергей Каленин ки рекордаш 6-1 мебошад муҳориба хоҳад кард. мо бошем ба варзишгари тоҷик муваффақиятро таманно мекунем. главни тренери Муин Ғафуров Аҳтам Хокиров хабар дод ки бои навбатии Муин Ғафуров дар UAE Warriors Championship 16 январи соли 2021 дар Абу-Даби хоҳад шуд. рақиби Муин варзишгари швейтсариягӣ Тобиас Харила бо рекорди 8-1 мебошад ки ҳоло официально эълон нашудааст. хотиррасон мекунем ки агар Муин Ғафуров дар ин муҳорибаи худ дастболо шавад ба яке аз лигаҳои машҳури ҷаҳон UFC хоҳад гузашт ва хотиррасон мекунем ки то ҳоли ягон тоҷик дар ин лига муҳориба накардааст. шумо чӣ фикр доред, якумин нафар дар UFC Муин Ғафуров хоҳад шуд ё ин ки не? фикртонро ҳатман дар комментария нависед. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ.